ман болои ин варақҳо як чизеро ёфтам ки фарухӣ медонам шумо ҳам агар дарак ёбед хеле хуб мешавад. 6 аломате ки қавӣ будани туро исбот месозад кадомҳо ҳастанд? Якум, ту бо одамҳо баҳс карданро бас кардаӣ ва исбот намудаӣ чӣ гуна ҳастӣ. дуюм, аз зиндагӣ ва то чӣ андоза бераҳм будани ӯ шикоят намекунӣ. сеюм, вақте ки корҳоят мувофиқи нақшаат пеш намераванд дилшикаста намегардӣ, боз идома медиҳӣ, зеро зиндагӣ идома дорад. чорум, ту мефаҳмӣ ки мушкилоти туро ё проблеми туро ба ҷуз ту дигар касе ҳал намесозад. панҷум, диққати худро ба зиндагии худат равона месозӣ ва худатро бо дигарҳо муқоиса намекунӣ. шашум, ҷустуҷӯи хушбахтиро дар дигарҳо не балки дар худат пайдо месозӣ. агар ҳамин хислатҳо дар ту низ бошанд, ту шахси қавӣ ҳастӣ.